Салом алейкум. Хуш омадед. Раҳмат, раҳмат. Марҳамат, як чой пой нишида истед. Ягон хизмат пизмат кунам? Чӣ ҳаст? Якумаш ба шӯрбо пӯрбо ҳаст, лагман пагман, угро пугро, рассоли пасолникаш ҳаст. Дуюмаш ба ош пош, бифштек муфтекс, шашлик се намудаш, гови повиш, гӯспанди пӯспандиш. О бародар, о чоя гуфтед, о пояш чӣ маъно дорад? О бародар, нона гуфтед, о понаш чӣ маъно дорад? О хизмата гуфтед, о хизмата чӣ маъно дорад? Ба ҷои мо забони тоҷикиро мо тоза гап занем, бо шумо илова мекунед, илова. Асабӣ пасабӣ нашавед, одамида бояд ки касал пасал нашавед, да бало боло монамана. Бо кошки духтур пухтур тез-тез биёд. Бо бензин мензин мегӯяд, дору пору мегӯяд, мошин пошин мегӯяд, давлин павлин одами подами да ко гуфта намешавад. О бародар, шумо забони тоҷикиро поймол кардед, забони тоҷикиро поймол. Не, ман ҳеҷ каса поймол мол кардагӣ нестам. Э, ин чӣ хел ошхона, чӣ хел ошхона? Шумо на маданият доштеду, на маданият.